Хола чӣ хели созӣ? Саломатӣ соза як ҷой хола ҷон? Ай Кирифсем, бачаҳои Кирифсем лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. И паши хидмат як телефони кӯҳна дошт, болош сум дод. Ина бардоро ден. Ина дукони 84 бозори Фаровон омад. Я пам хай дихтарчаш омад бозори Фаровон. Я телефона маҳқул накарда буд. Ай ҷо хайда би. Ай дигар ҷо хайда буд, телефона маҳқул накард. Болош сум дод, ина телефони пачка гирифт ина. Апаҷон, чӣ гуфтани узбек масад бисёр омад? Биен телефон бигирем, магазин якас мо Қарғанда аксия. Ина бардоро бен марҳамат, лубохи телефона дорем. Алиш болоштум. Кадом чи телефоне дорем, маҳқул тонестай ку, маҳқул тонестай. Биёрем болоштум, телефоне пачка, лубой кора векунем на бардор бин. Бозори Фаровон, дукони 84 бардори на бен марҳамат. Магазини мо то соатҳои 11 шаба бардоро кор мекунад. Магазини мо то соатҳои 11 шаба кор мекунад, на бардоро бин марҳамат. Лубой ном да айфонои вардагим. iPhone 14 Pro Max, 14, 13, 16, 12 любой телефон бардо вардагим. Апаҷон, дар панои худо бошӣ, чӣ хизмат шид бо биё апаҷон майла?